нафарое ки дар Россиян ин видео барои шумоай. Программаи Амина барои чӣ геолокатсияш то намехӯра ва тез учет полностью снял мешавад. Чӣ хеле ки дар видеои пешина барои шумо полностью ҳамаша фаҳмонда будем, якум дараҷа сабаби асосиш ҳамине ки телефоное ки аз соли 2018, 17, соли 2019 истифода мекунанд ва ё версияшон бисёршон туғрӣ намегиранд. Дар инҷа телефон фурӯхтане, дар инҷа просто барои шумо совет достам ки кадом намуди телефонҳоро бихарен. Не толка ай магазини Realfon, ай куҷое ки мехарен, намехарен, просто ҳамин телефонҳоро гирен, ҳамин телефонҳо барои шуморо хубтарай. Се намуд модел овардагем барои шуморо моделҳои Tecno Neo 7, модели Tecno 7 5G ва модели Tecno Power 7 Pro 5G. Се намуд моделе ки ин моделҳо инаш айнаш ягон фарқият айрӯи дизайн надоранд, просто баъзе чизошон фарқ мекунад. Модели Power Neo 7. ин телефони ҳастае ки ҳисобе ки спичка бисёртар надорад, батарейкаи ин телефона 7000 мАч кардагиан ки заряди телефон агар стабилӣ истифода кунед, як рӯз, якним рӯз свободӣ мебаратонад. Экрани телефон IPS 120 Гц плавни экран кор мекунад. Процессори телефон боша Mediatek Helio G100 Ultimate мешавад. Дар дохили комплекта телефон заширная плёнка, чихол, кабел, блок тамоми чиз ҳастад. Агар программаи Amina, Ghostugo ё дигар чизҳо агар установа кунед, процессори телефон қувват мекунад. Яъне ба нархи арзон ки нархҳои ин телефонҳо ай 12990 рубл дар магазини Realfon сар мешаванд. Ай куҷое ки мегиред намегиред телефона нав ва ба яксола гарантияш харидорӣ кунед. Бо телефонҳои дигари бошад телефони Power 7 5G. ин телефон Neo нестай, Pro нестай, просто 7 5G ки ин телефон аз телефони пешина чӣ фарқ дорад? Батарейкаи телефона 6000 мАч кардагиан. Барои чӣ? Барое ки моторшо, яъне процессори телефона баландтар кардагиан. Процессори телефон Mediatek Dimensity 7300 Ultimate мешавад. Ба ҳамин хотир батарейкаша 1000 та поён фуровардагиан, 6000 мАч кардагиан. Камераи телефон боша 50 мегапиксел стандарт сурат мегирад. Дата камера як та спичка бо дар хафош баъзе фонарикҳое дорад ки ҳам гирён мешавад, яъне светомузика метиҳам барои шумо. ин аз ҷиҳати заряд шуморо як рӯз свободӣ мебарад. Экрани телефон, ин телефон ҳам экранаш IPS 120 Гц плавни экран кор мекунад. Чӣ хел дидасен? Андроидо ино боша андроиди 15 сар мешавад. Дохили комплекти заширная плёнка, чихол, кабел, блок, скрипка, документация, 1 сол гарантияи магазини Realfon дорад. Нархҳои телефонҳо бошанд дар магазини Realfon ай 14990 рубл сар мешаванд. Вобаста ай памят, ай оперативни памяташ нархи бо аида арзон мешавад, аида бо қиматаракшам ҳастай. Чӣ хел гуфтем? Метавонед ки телефона просто дар любой кор истифода кунед. ҳатто барои одамое ки доставка, пиёда доставка мекунанд, метавонанд ки истифода кунанд. Дар хинакиам то боварай. Модели дигари боша модели Tecno Power 7 Pro 5G. ин модел ай дигар моделҳо бисёр бартариҳо дорад, барое ки якум дараҷа экрани ин телефон IPS не, экрани телефон AMOLED кор мекунад ки плавни экран 120 Гц кор мекунад. ин телефон ба монанди 7 обычни 5G фонарикҳои телефон гирён мешавад ва камераи основной телефон боша 64 мегапиксел мешавад. Тарзи камера карданаш ҳама ба шумо нишон метиҳам. ин ахтон дар комментария баҳо чидем ки телефон ба нархи худаш меарза ё ки намеарза. ин телефон дар дохили комплектатсияш заширная плёнка, заводской часпондагӣ, чихоли прозрачный, блок питания, кабел, ҳама чиз мешавад. Нархи телефон памяти 8/156 дар айни ҳол дар магазини Realfon 19490 рубл мешавад ки ба ҳамин нарх метавонед ки харидорӣ кунед. Якум дараҷа барои приложени Amina агар шумо хоҳед ки сняд напарен, ҳар рӯз дохили программаи Aminашен ҳар рӯз обновид кунед, хотя бы дар як рӯз ду бор омада обновид кунед. Агар ки аудиофикатсиятон сирқ шуда боша, метавонед ки просто ҳамаҷа прайти кунед, хитон якта селфи кунед, бо ай давомаш давом додан гиред. Самое главное, шумо бояд ки геолокатсиятон постоянно кор кунад. Бояд ки постоянно местоположение шумо то охира штобе ки шумо учет сняд нашен. ин буд моделҳои Tecno Power Neo 7, Power 7, Power 7 Pro 5G. рақамҳо дар рӯи экран шумо метавонед ки омада харидорӣ кунед ё ки кадоме ки магазин омада наметавонед, рақами болои экраномдагида занг занед, доставка ҳамаи тараф дорем. Именно Тоҷикистон агар бошед, Тоҷикистон любой шаҳр ноҳияш доставка мекунем.
если что дар Тоҷикистон ҳам кор меояд. баъзе ҳолатҳо баъзе моментҳо ҳастанд ки светам дар оҷам проблема мешавад. Зарядаш 1 рӯз 2 рӯз свободни мебаратонад. Адресҳои мо дар шаҳри Москва, метро Бутирская, торговый центр Зеленый ва магазини Реалфон.